салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир ки аллакай мавсими анами хел куртко омада истода. Хостам шумода як навор карда нишон диҳам. Беҳад хушрӯ ина моделои новинка. Ин навори мо аз бозори Корбонай тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор. Рақамҳои савдогарам мемонам. Марҳамат нависен шона, занг занен шона. Бо дар бораи доставка ё ин ки нархи наво ҳамроҳи хучонам суҳбат шавед. Хулас духтаро ина курткои новинка ду модел омадагиай. Қавсака ки хушрӯ ба дарозакай. Мана бо кори дастӣ дора, диден? Ручная работа. Аҳа. И капюшонаш ҷудо мешава. Нархи чанда? 850 сомон. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳараки ҳозир ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рубля. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис мана уштури мана диден чихе фасон хушрӯ. Ишам 850 сомон. Ба размераш чӣ хеле? Ай 50 то 60. Аҳа. Остинаш резинкатия. Диден иҷа 3/4 иша. Ай тарафш бошам хе резинка омадагиай. Ғавсакан баъд сабукан духтаро. Мана 850 сомон размеро ҳаст. Бори новинка духтаро. И оригиналша. Бо биён як маротиба аз пеш хитон бинен. Инчунин новинка анаи намуд кардигани кожаный омадагиай, дарози хушрӯ. Мана капюшонкатиай. Вайша бинен чихе хушрӯай. Материалаш хулас мех дорай. Нархи чанда? Инаш 350 сомон. 350 сомон. Мана размеро ҳастан ҳамаша. Аз 48 то 54 размер ҳаст духтарако. Мана як бор хеле тобуштед қафошам нишон тем. Мана аз қисми қафошам бинед чихе хушрӯакай. Дарозак. Мана каседа дар кор боша духтаро. Биёен бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қаторе, на? Сеюм қатор. Мана инам бо омадак духтаро. Навор доштем аз ин чанд ранг буд? Ҳозирам дорем чанд ранг? Ҳозир як ранг бо салшон аст. Ана сиёҳу баъд сабз дорад ҳозир. Бирӯзовой. Нархшон? 450 сомон. 450 сомон сифати нағзш духтарако. Бинен. Баъд бо ҳаст аз анаи хел палто. И чанда? 650. 650 сомон мехаш ҷудо мешавад. Диден размераш чанда? Размераш S то 3XL. Ғавсак. Аз S то 3XL ҳастай. Баъд бо ина новинка безрукавкои дарозаки хушрӯ омадай. Моделошон фасони бадай духтаро. Ай пеш. Нархшон чандай? Безрукавко рая 350 сомон. 350 сомон. Ай бинен чанд та ранг дора. Мана. Ҳачас бошад, не кнопкашон ихе меша. Новинка. Мана. И бори новинка яй диден ҳам замок дора, ҳам кнопка. Мана. Шмирка аст. Беҳад фасон. Балшмиркаям доранд. Каседа размерои калон дар корай.
ҳам дарозакай, ҳам балшимеркаянд. Инчунин двойкои кам санг, кам гул. Инам хел дарозаи ализону поёнай нархшон 300 сомон турецкиана ино. Мана бинен ин двойкои туркӣ бо чанд ранги дига омадай. Хушрува. Бохе комплект кадиян аҷоибо духтарако шумоям метавонен омада бо комплект карда гирен. Мана и ваяй ангоркаяй духтарако материалаш фасонайна сиёшам ҳастай касида даркорай сиёшам биёен ай пеш бо бинен 300 сомон ай духтаро бо арзон мешава. Ана баъдан новинка бомбер омадай. Тамошобинони мо бомбер мепурсиданд, бомбер да касида даркор боша. Занона чанд? 180 сомон начосдора кушай. Ғавсак. Хулас рақамошо намемонам, бо хчона пурсе чизе ки нафаҳмиден. Ана новинка бо ияй. И чандай? Кардигани фасонак 300 сомон. Материалш чиай? Ғавсака ранги плашовка метова духтаро. Мана мехушам қахушру. Аҷоибот. Азу як намудая? Аз ин дарозшам ҳаст, вай 350. Дарозшам ҳаст духтаро мебиёяд рӯзада. Вай 350 сомон. Баъд инчунин духтарако бори новинка аз анаин двойка тройка омадаям қахушру. Рабнет модный фасон. Инаш тройка, яй аввалай тройка сар кинем навора. Иноям Туркияна. Борои турецки касида даркор бошад. Марҳамат. Ана вай туникай поён будагиш дарозай, дарозошай. Ин нархиш чандай? 450 сомон ай духтарако бо арзон мешавад. Марҳамат. Ду ранг дорада? Ду ранг дорад ҳозирашда. Беҳад фасонако. Ана баъд и тройка ё двойка? Ана инаму двойка хушрӯи баъд. Аҷоиб фасонай. Мана материалшам ҳичи намешава. Курташам баъзавияй ҳамаи чикати мепӯшен. Аз инам чанд рангай? Нархшон 260 сомон бинен беҳтарин нарх. Беҳад хушрӯ. На дидена коричневиш аҷоибот фасон инуш хушрӯ. Ҳамаш фасон хулас. Нархшон 260 сомон. На остинакоша бинен бучқа хушрӯай. На ин рангиш фасона. Аз ин кута бо рангои вай новинка шуда. На хушрӯи баъд духтарако аз ин курта чанд ранг омадай. Аз ин мо навор доштем. Марҳамат бори навда бо дигар ранго омад. Ино чандан? 280 сомон. Амхе куртои зимистона вязаный беҳад бофташ хушрӯ балшимерка. На рангои хушрӯ дарозан диден. Баъдан и тройка ҳаст новинка. Двойка яй? И чандай? Кардиган қати платья и ваяй 400 сомон. Турция. 400 сомон. Анамхе турецки кардиган ҳамроҳи курташ. Аз инам ранг дорада? Анамхе рангобо дорад. ҳозирашта диден? Бежави сиёҳ ва ҷинсови ранг дора. Аз ин двойка. Турецки тоза духтарако. хоҳишмандо метавонен биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Рақамҳои савдогара мемонам, бо хутун гап занен. Чизе ки нафаҳмидед. Иё чанд сомон? 300 сомон без санг. Мана чанд та рангай ай инам духтаро ина дар кор бошад. Ангоркаи материалаш нависеншона бо дар бораи доставка пурсен. Турецкиан ино. Анам хел бори балшмерка касе пурсида бошад духтаро. Пурсида нависта будан. Ина марҳамат. Двойка хушрӯи баъд. И чандай? Пасон 320 сомон. Моделиш хушрӯи баъд духтаро. Чанд та ранг дора. И сафша бинед бо чихе хушрӯай. Мана дигар рангошам нишон тием. Сери дора. Иҷода ранг бисёрай духтарако. Хутон бо ай пеш биёен бинен бо нақстар мешава. Мана фасонак.
ана баъдан аз занаин новинко омад. Ино чандан? 250 сомон. 250 сомон. Безрукавкора бинед чӣ хушрӯай, чандта ранг дора. Размерашон чӣ хеланд? IS то 3XL. IS то 3XL вай доштай. Размер доштиян. Мана короткий уж. Касе да безрукавкои короткий дар кор боша ҳаст даиҷада духтаро. Нархошон чандан? 200 сомони ина бинен. Фасони бад. Болода чандиян куртко? 350. 350 сомони. Анамхе курткои фасонай болода. Хушрӯ. Духтаро боз ҳам новинка бинед чихе новинкаи хушрӯ. И двойкаяй турецки фасонак ай пеш аз бо нишон метима материалошона. Ира бинед. Аҷоиб материалаш хушрӯакай. Мулоим. Мана. ҳамроҳи брюкошон. Нархшон чандай? 250. 250 сомон анамхе турецки двойкои фасон. Ина дер накунен. Биёен ҳозирашта ҳамаи ранго ҳаста. Ино стандартан? Стандарт. Размерашон стандартан духтаро ба назар гирен. Мана касе дамхе барои фасон дар кор бошад биёен. Баъд духтарако аз ино пристаб ден тамом шуда буд. Чанд кас омада буд наёфта буд. Ина бо омадак духтаро 450 сомон. Хе астарак дора хушрӯай. Чандта рангай диден? Фасон. Касоне омадед наёфтед бо биёен духтаро ёки нависен. Шумо да ҷавоб метиҳанд. Ина инош 420 сомония. Ваёшон мехошон ҷудо мешава. Размерашон стандартай. Мана сиё дора бо анамхе рангои хушрӯ дора. Инчунин духтарако анамхе новинка кардиган омадай беҳад фасон дарозакан ғавсай материалошам хушрӯвай. Ира бинен. Размерашон чӣ хелай? Аз 50 то 58. Аз 50 то 58 та омадай. Ира. Материалошон спандаксая? Айна зимний вариантан. Мана мешуви ҳич намешан ин материало. Биненда чихе хушрӯча. 4 намуд. Мана 4 та ранги фасон. Размеро ҳамаш ҳаст. Нархш чандай? 350 сомон. 350 сомон духтарако. Бо биёен аз пеш бинен. Боварӣ дору мақултон мешава хушрӯай. Дар навор чене ки аз пеш мебинӣ қа хушрӯ наомадастай. Барои ҳавай агар имконият дошта бошед марҳамат духтарако омада бо аз пеш бинед капюшон доран. Ҳамаш капюшонай. Мана баъд элон духтарако 450 сомон будан ино турецки куртка ҳозир бошад 350 сомон. Акция рафтестай 350 сомон шудагай. Ин мехам дора. Амхе уна қисми болора бинед рангоша бинед мехам дора. Мехош ҷудо мешава. 350 сомон да касе дам хеле курткаи турки дар кор бошад нависен ё ин ки биёен аз пеш бобинен боварӣ дору мақултон мешава. Качестваш зурай. Духтарако туникои ҷудогона омадай. Балшмеркая калони хушрӯ марҳамат кушода касе да дар кор бошад турецкиан. Нархошон чандан? 250 сомон. Манам хел туникои дароз. Ино аз зону хеле дарозан духтаро. Мана 250 сомон бе брукан. Ана инамудош бошад маламерка. Инош чанди? 200 сомон. Ана инош бошад духтаро маламерко 200 сомони. Турецкиан иношам. На. Марҳамат хоҳишмандо. Бозори Корвона иҷа. ҳафтум дарвоза тарафи Тилобозор. Сеюм қатор. Баъд бо ҳаст аз ана ин модел. И чандан? Ино двойка 420 балшмерка. Ино балшмеркан ҳамроҳи брукошонан 420 сомон. Наисёша бинен бо чиқи хушрӯ. Ина нишон додем аму? Вас 420 сомон. Тамома ҳами қадарай. Ана баъдан духтаро ҳозир машмуда распродажа нишон метам. Ино тез распродажа доран. Ҳамқа либосои хушрӯ арзон мекунан. Марҳамат касе да дар кор бошад биёен ина куртои спорт стил. Чанд сумай? 130 сомон куртара диден чихе хушрӯ. Мана 130 сомон. Ана курта 100 сомон. Бисёрай дариҷа. Бо биёен духтаро ай пеш хитон бинед у куртара бинед чихе аҷоибот 100 сомон. Баъдан духтаракое ки бо инам хе
украшені дор мехоҳанд ҳаст. Ия чанд сум? 100 сомон. 100 сомон. Пад намезадай. Иш 130. инчунин бо ҳаст аз анаин 130 сомонҳо спорт стил. Аз ин озмай сиёша нишон додум. И бошад дигар рангаш. Я мазвая я? Не, ҳамроҳи шарфшав. 150 Хтаракҳо ира бинен 200 сомон. И двойка кати шарфшай. Ира бинен. Чақа хушрӯ. Ҳозир 200 сомон распродажа. Мана хоҳишмандо биёин иҷодам қабораи хушрӯ бисёрай бо ҷошон ки камай ҳамаш нестай барои авай биёин. И 100 сомон? 100 сомон. биёин аз пеш бо хутон имконияти хушрӯ дидан дорем. баъдан духтарако аз анами бамбуком қа бисёр пурсидан. ё двойкан ҳамроҳи брукошон то размери 54 ҳастай, размерои калонан. Ина бо ҳамаи рангош омадай. Чандай? 130 сомон бамбук духтарако касе да даркурай. Медонен ки бамбук чиқа материали нағзай шута мепушед ҳечи намешава. Ина намудош бо дигачиан спорт стил. Ино чанда? 130 сомон ҳамроҳи брукуш. Мана иша бинен дишам хушрӯай. Инам брукуш катя? ҳамроҳи брукуш 130 сомон. хулас духтарако ай наздик биёен иҷа бор бисёрай бо пакет дода доранд. шумо да нишон метиҳанд распродажа кадом шай.